ман ҳамроҳи ҳамсарам аз Руминия барои саёҳат ба кишварҳои Осиёи Миёна омадем. Дар кӯчаҳо мусиқӣ менавозем ва барои давом додани саёҳат пул пайдо мекунем. вақте дар кӯчаҳо скрипка менавозем, одамон бо ҳайрат ба мо нигоҳ мекунанд. мегӯянд бори аввал навохтани скрипкаро дар кӯчаҳо мебинем. 1 моҳ мешавад дар Тоҷикистон ҳастем. аз Қирғизистон ба Помир омадем. инак 3 рӯз шуд Душанберо тамошо мекунем. ҳамеша мегӯям ки Тоҷикистон кишвари дӯстдоштатарини ман аст. ростӣ намедонистам инҷо моро чӣ интизор аст. инҷо ҳар рӯз чизҳои навро таҷриба мекунем. тоҷикон хеле мардуми меҳмоннавоз ҳастанд. ба хонаҳояшон даъват мекунанд ва дастархон меороянд. дар Тоҷикистон аз ҳама бештар шаҳри Кӯлоб писандамон омад. шаҳри зебо нест, аммо вақте дар бозор будем, тамоми фурӯшандаҳо барои мо ройгон мевон медоданд ва ба хонаҳояшон даъват мекарданд. 2 рӯз дар Кӯлоб дар хонаи як сокини ин шаҳр зиндагӣ кардем. барои мо хӯрокҳои миллӣ пухтанд ва аз ҳама зиёд ош писандамон омад. Кӯлоб дар дили ман аст. ҳанӯз Душанберо хуб наомӯхтаам. он як андоза ба шаҳрҳои Аврупо монанд аст. Душанбе